намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз дар шаҳри Берлини Ҷумҳурии Федеративии Олмон оғоз гардид. Қабл аз оғози намоишгоҳ, масъулони Вазорати Кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи ҳайатҳои воломақоми расмӣ ки бо иштироки вазирони кишоварзии давлатҳои иштирокдори намоишгоҳ дар формати як ҷамъи як баргузор шуд, ширкат варзиданд. дар ҷаласаи мазкур вазирони кишоварзии 70 давлати ҷаҳон иштирок карданд. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин ҳамоиши сатҳи баланд муовини вазири кишоварзии мамлакат Нигина Анварӣ намояндагӣ кард. дар ҷаласа дори ба мавзӯъҳои истифодаи устувори захираҳои об, тақвияти биоиқтисодиёти сабз, ҳалли созандаи рақобат барои истифодаи захираҳо, тақвияти идоракунии байналмилалии захираҳои об ва дигар масъалаҳои марбут ба обу кишоварзӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамчунин роҳбарияти вазоратҳои кишоварзӣ, энергетика ва захираҳои об, саноат ва технологияҳои нав ва донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтеймур дар маросими ифтитоҳи расмии форуми ҷаҳонии озуқаворӣ ва кишоварзӣ таҳти унвони об ҳосил ояндаи мо иштирок намуданд. шуруъ аз соли 2009 форуми ҷаҳонии озуқаворӣ ва кишоварзӣ чун анъана ҳамасола дар ҳошияи намоишгоҳи ҳафтаи сабз баргузор карда мешавад. форум ва намоишгоҳи кишоварзӣ ва озуқавории ҳафтаи сабз дар шаҳри Берлин барои рушди ояндаи агросаноатии кишварҳои иштирокдор, гуфтугӯҳо ва дарёфти шарикон ҳамчун майдони фарох заминаи мусоид фароҳам меорад, зеро он беш аз 20 чорабинии канориро фаро гирифта дар онҳо зиёда аз 2000 нафар намояндагони соҳаи кишоварзӣ, олимон, соҳибкорон ва ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок менамоянд. форуми имсола дар мавзӯи об асоси зиндагӣ ва фаъолияти иқтисодӣ баргузор шуд. лозим ба зикри хос аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид робитаи мустаҳкам дошта, баҳри тақвият бахшидани рушди ҳамкорӣ бо ин ниҳоди бонуфузи ҷаҳонӣ бо татбиқи бобарони ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ дар мамлакат, амалисозии яке аз ҳадафҳои стратегӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва маҷмӯан ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид пайваста талош менамоянд. дар ҳамоиш намояндагони соҳаи кишоварзии давлатҳо доир ба масъалаҳои таъмини амнияти озуқаворӣ дар сайёра, ҳимояи низоми агроозуқаворӣ, муносибати эҳтиёткорона ба табиат ва захираҳои табиӣ, ҷалби маблағгузорӣ ва равона намудани захираҳои мавҷуда ба соҳаи кишоварзӣ, муқоимат ба буҳронҳои ғайричашмдош, тезонидани раванди инноватсионии парвариши зироятҳои кишоварзӣ, рақамикунонии савдои маҳсулоти агроозуқаворӣ, рушди занҷираи арзиши иловашуда ва тараққиёти босуботи соҳаи кишоварзиро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамин тавр намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар маҷмаи Мисс Берлин расман оғоз ёфт. имсол павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар даромадгоҳи асосии намоишгоҳ дар масоҳати 60 метри мураббаъ ташкил карда шуд ки ҳар нафари ба ин ҷо ворид гардида сараввал аз гӯшаи кишвари мо дидан мекунад. дар намоишгоҳ ширкатҳои ватании мармарӣ, фабрикаи қаноодии ширин, шоколадӣ, зардолу компания, пастаи қосимӣ, тути помир, капител, корхонаҳои насоҷии Гулистон, Арвис молу маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. бо якчанд ширкатҳои бонуфузи Аврупо ки яке аз Big Dutchman аз дуюмаш Roxel ва ширкати VDL ки яке аз ширкатҳои бонуфузтарин дар қисмати истеҳсоли таҷҳизоти паррандапарварӣ ба шумор меравад, бо онҳо гуфтушунидиҳо анҷом додем. маҳсулоти истеҳсолкардаи худро ки консерваи мармарӣ аст пешниҳод кардем ва мармарӣ имрӯз дар чунин сатҳ тавониста истодааст ки маҳсулоти худро муаррифӣ намояд. бо ҳайати донишгоҳҳое ки самти кишоварзӣ ҳастанд, асосан ман Штефан Трисдорф кати мо шартнома бастем ва ин шартномаи мо дар асоси ин шартномаи мо донишҷӯён мо ба тарҷимаомӯзии истеҳсолӣ мебиянд. дар баробари оне ки мо молу маҳсулоти худро имрӯз муаррифӣ намудем, инчунин мо мулоқотҳои дуҷониба бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид, бо инчунин бо Бонки ҷаҳонӣ, бо ҳайатҳои кишварҳо аз Чехия, аз Полша ва дигар кишварҳое ки бо мо изҳори мулоқот намуданд, мулоқот анҷом додем. дар намоишгоҳи байналмилалӣ молу маҳсулоти кишоварзӣ, хушкмеваҳои бастабандигардида, асал ва лавҳаи мизи намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, сабзавоти тару тоза, саноати хӯрокворӣ, саноати сабук, нигораҳо аз гӯшаҳои зебоманзари Тоҷикистон, маҳсулоти ороишӣ ва ҳунарҳои дастӣ, муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатии Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуд. дар доираи намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар павилёни Тоҷикистон рӯзи миллии Тоҷикистон баргузор карда шуд. дар ин рӯз хӯроки миллӣ оши палав омода ва пешкаши меҳмонон карда шуд. соли дуюм аст ки мо дар он иштирок мекунем дар намоишгоҳи ҳафтаи сабз. оши мо дар юноси дохил шудааст, ба мардуми олмон хеле писанд омадааст. ин намуди оши мо имрӯз сайёр кардем дар олмон дар ҳафтаи сабз оши якбаяк мешавад.
1 кило бринҷ ба 1 кило гӯшт, 1 кило сабзӣ, 350 грамм равған. Это потрясающе, неожиданно самый вкусный плов в моей жизни. Такой букет вкуса, неожиданные специи, неожиданное сочетание. Очень нежное, сытное, но в то же время легкое. меҳмонону иштирокчиёни намоишгоҳ ба гӯшаи тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд, зеро он бо дизайни муосир ва шаклу усули миллӣ бо истифода аз меваҳои тару тоза ва ғалладонагиҳо оро дода шудааст. намоишгоҳи ҳафтаи байналмилалии сабз дар шаҳри Берлини ҷумҳурии Олмон то санаи 27 январи соли 2026 идома меёбад. намоишгоҳ платформаи тиҷоратии байналмилалӣ барои кишварҳо, минтақаҳо ва ширкатҳои молистеҳсолкунандаи тамоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад, ки кишварҳои иштирокдор молу маҳсулоти худро дар ҳудуди бозори Аврупо муаррифӣ менамоянд. иштирок ва муаррифии ҳарчи бештари имконияту захираҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ба маврид буда, ширкатҳои ватанӣ ва меҳмонон имкон пайдо намуданд, ки бо намояндагони бахши давлатӣ ва хусусии ҷаҳонии кишоварзӣ оид ба пешрафти соҳа вохӯриҳои судманд доир намоянд. Wir in Berlin freuen uns natürlich darüber, dass Tadschikistan. Добро пожаловать в Берлин. Мы рады видеть таджикскую делегацию, таджикский павильон. Продукция очень понравится гражданам Берлина. Я уверен, что эти продукты также понравятся всем гражданам Европы. И они отражают не только Таджикистан, но и всю Центральную Азию. Салам алейкум. Я думаю, что стенд Таджикистана самый лучший на выставке агрикультуры в Берлине 2026. мақсад аз иштирок дар ин намоишгоҳи бузургтарини ҷаҳон ҳафтаи сабз ин пеш аз ҳама муаррифии Тоҷикистон, муаррифии потенсиали кишоварзии Тоҷикистон, ҷалби сармояи аврупоӣ, сармояи олмонӣ ба ин соҳаи муҳими Тоҷикистон хеле муҳим аст. иштироки ҳайати Тоҷикистон дар ин намоишгоҳи бузурги ҷаҳонии ҳафтаи сабз бо дастури муҳтарам ҷаноби олии пешвои миллат Умари Раҳмон баргузор шуда истодааст. Кани ман ба он ёдовар шуданиам, ки дар вақти сафари расмии ҷаноби олӣ ба ҷумҳурии федералии Олмон дар суҳбат бо вазири рушди иқтисодии Олмон маслиҳат шуда буд, ки Тоҷикистон дар ин ҳафтаи сабз иштирок кунад ва он дастурҳое ки муҳтарам ҷаноби олии пешвои миллат доданд дар амал иҷро шуда истоданд. мо намояндаҳои ширкати дӯзандагии Гулистони Душанбе ва корхонаи насоҷии Арвис дар намоишгоҳи имрӯза ширкат меварзем. иштирок дар чунин маъракаҳо ба мо имконият медиҳад, ки маҳсулоти ватании худро дар ин ҷо муаррифӣ намоем ва барои худ бозорҳои содиротиро пайдо намоем. ин намоишгоҳ як аз калонтарин ва қадимтарин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад, ки дар он истеҳсолкунандагон ва ширкатҳо аз саросари ҷаҳон маҳсулоти озуқаворӣ, кишоварзӣ, мошиноолот ва технологияҳоро намоиш медиҳанд. имсол намояндагони зиёда аз 61 кишвари олам маҳсулот ва истеҳсолоти худро пешкаш намуданд. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар маҷмаи мис Берлин имсол дар масоҳати 119 000 метри мураббаъ ташкил карда шуд ва дар он намояндагони зиёда аз 6 давлати ҷаҳон иштирок карданд ва тибқи пешгӯҳоё эҳтимол аз ин намоишгоҳ имсол ҳудуди 1 миллион нафар дидан карда бошанд ва лозим ба зикри хос аст, ки гӯшаи Тоҷикистони биҳиштосои мо дар даромадгоҳи асосии намоишгоҳ ҷойгир шудааст, ки ҳар нафаре ки вориди ин намоишгоҳ мешавад аввал чашмаш ба гӯшаи Тоҷикистон, ки воқеан ҳам ба як шаклу усули нав бо як дизайни муосир ташкил карда шудааст, бармехӯрад.